Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали мо, дӯстони азиз. Маълум молора аҳамият натия историяша баъд дар охири влог нақл мекунам наяташ дар тӯри саром. Ана дӯстони азиз, духтарако ва занҳои хонашин, касоне ки мехоҳен дар группаи мо кор кардан, рақамҳои телефонам мемонам оиди кори атомӣ. Пага рӯзи оили гузария ҳар сешанбе мегзара, неки мо до душанбе уже перечислена мешава. Ана шумо метавонем 6 бор дар як моҳ оили гирем. Ана бинависе рақамода касе анами номеро да оиди кор мода менависа, мо ёрдамаш мекунем. Одам қати кор фаҳмондан қати ҳама чи қати да муддати кӯтоҳ оиликда мебароремша да атомӣ. Атомӣ беҳтарин ширкат аст, расходи кам дора ва фоидаи беҳад зиёд дора. духтаро ина ман ҳозир кор кардам оиликам таги 200,000 шудеста да як моҳ. Ана насиб камакак дига агар вай кунем кӯшиш кунем командаи чихе бугум ҳамакасаи як мушт шавем духтаро, мо оиликои аида баланда мебироем. бовар кунед духтарои доғистонӣ оиликои 500,000 буромадагиянд. мо айваё ягон камӣ надорем. касе мехоҳе командаи мо марҳамат бидроен ватсап монда бинависем, мо шумода ҷавоб медиҳем оиди кор пурра ҳамачия мефаҳмонемтон. ман бовар дорам ки шумо пушаймон намешед, чунки дар иҷа дар 6 моҳ як бор харид мекунӣ, расходи зиёд надорӣ, маҳсулоти алусифатам мегирӣ. ассалому алейкум, дӯстони азиз. хуш омадед ба канали мо, дӯстони азиз. беҳад миннатдорам, дар охирон видеои ман бисёр комментария фикротона оиди очам, оиди ана акам навистен, таманниёти нағз карден. ҳаматон дар раҳмат мегум. дӯстони азиз, дар худмон ҳама хелайто дар начальникошон мисол жаловатса накуням, коргарои поён одама писанд намекунанд ва ҳама хела мо мисол дар бораи ҳамон дарбони ҳамон суд гап задем. неким ина баъд рӯзи шанбе очаи ман қати апам рафт, судиё қабул кардиям, вай додиям вохӯрӣ додан ва рӯзи шанбе ҳамон рӯз худаш дина вохӯрӣ кардан очамшон хай саломатиш ҳамаш хуб ҳамаш нақд. ана ҳамин хелайда агар ҳамин мисол нагӯӣ ӯ роҳбариятш намефаҳма ки вай чӣ кор кардааст, вай куҷо медона ки дар пеш дар чӣ гап рафтааст, вай куҷо медона ки дарбон чӣ хеле муносибат кард. баъд маҷбур мешавам бисёр ҳолато як и ҳолати мадам не бисёр ҳолато да одамо дар фейсбук дар ютуб мисол жалобашон ҳозир мепартоянд, ихе тезтар мушкилот ҳал мешава. ба ҳамин хотир дар вай морам ҳамин хештидагда вақте ки мо гуфтем ки чӣ хеле гапзанӣ охранника ҳамон роҳбариятшон мисол дидам ба назар гирифтан. и дафъа мо рафтем ва ё гуфтанд ки мисол хай мо бехабарем дар берун чӣ гапа, ана чизе дар корайтона мо метиемтона, чанд қаҳва вохӯрӣ дар корайтона бинависе мо метиемтона. очаи мара вохӯрӣ кард, ҳама соз, хай бачаша дид, хурсанд шид, омад. анам хеле хабаро дӯстони азиз. дӯстони азиз, ози ман шуморо як чӣ нақл мекунам. собнора пака нигоҳ кунед. ҳамин рӯз дар фейсбук шитагӣ будам, листат кардастам, як занак нависта ки ман чизо ман мефурӯшам. байха бинам ки дар рӯш видео чӣ мегуфтан амура рамнали ҳама магнитофона чӣ мегуфтанд, ина магнитофони кассетара магнитофон ура чӣ мегуфтанд номша видео видео магнитофон. короче фаҳмидаи видео магнитофон байхале чанс метиен гирен чанд чиша фурӯхтаиста будайда. ба ман гуфтам ки банавистам чанд сумаи видео магнитофон, банавис ки чанд сум мебитиен, хафтум чанд сум, ох мега чанд сум қадрш мекунӣ. мафтум ман як ду кассетаро тамошо мекунам тамом. банависа ки хай ду кассета тамошо кунӣ 120 сум бихарша постоянно тамошо ку. ба ман гуфтам ки 100 сум бахане 110 сум. гуфтам хай майли. баъд вай кардам гуфтам фаромарз мебара пула метия мегира. гуфтам да фаромарз роӣ кардам ай хонаи биби бира биёрш. гуфтам рамонале гуфтам ман як чӣ хардам. мега чӣ харди бо фақат ман ягон чӣ хардам ниудашне. гуфтам ки видео хайрон чӣ корш мекунӣ. гуфтам кассетаҳоро тамошо мекунам. 4 кассета дорем дар ҳаёти зиндагимон. ай видео мумкин пеш дошта бошем не ки нестай дига. дар ман ҳамин 4 таҳай шабнишин рамонале ҳамсинфош қати зодрӯзи фаромарз зодрӯзи хосият тӯи арӯсӣ ва домодӣ. гуфтам иқа бихандем. ман ҳамин тӯи арӯсӣ ва домодиро мо чӣ карда будем DVD карда будем. баъд гум шуд рафт дига наёфтемша. барои иё ман рафтам сандуқа кушодум дӯсто. и 4 кассетаро ёфтам, ҳамагӣ 4 кассета. папуци ма чӣ ёфтам вақтшда собун мобун дар сандуқона мепартофтанд. ин нивео бовар кунем мумкин ки
як 18 сол шид инами нивео қатини факс бояд чидигаша бурдан оли баня и факс паншта уже бу надоран и нивеам кадом асре кадом айрасия овардагиам ада сандиқ партифтагиам бо қатиш собной кемеяй камеяям хали будан ку шоколадни яти дига иёра бировардам баъд ина и фаберлико ман ози шуморо мегум духтаро 5 сол 8 сол фаберликора ку 10 сол шудагиай мумкин камаш 8 сол конкретно 8 сол зиёд ё дар сандиқи ман истодагиам солҳои 14 духтаро манижа фаберлик заниматься мекард ҳамон вақт шефуш фаберлик мефурӯхт шефи салонуш ба фикрам баъд ҳамон вақт меовард зуракӣ мо мегирифтем ҳама бисёр гирифта будем мо кор намекардем ман намедонистам даже ки дар уҷа пул кор карда меша усулу просто мегирифтем дар сандиқо мо мемондем да баъд ина нигоҳ кунед ҳамиро ман ёфтам ҳами сериёш ҳозир ҳам мебаромада боша милк протеин малина и белый шоколад ба инаи чия милый жасмин ку духтаракои фаберлик бинависе оли ҳамастаям хели фаберликски собуно хулоса инами чизоро ман рӯи сандиқ ёфтам бо хаягала румоли ғиҷима балову баттар чумчо ёфтам ака видео биёяд ба тамошо мекунем касе дора нигоҳ кунед ай сандиқ ба чатмол ёфтам ҳамаш ҳозир мехалта гуфти кори ҳамон суд дубл 2 дӯстои наҳа ман ина хеле 5 та номоли нав ай сандиқи меёфтам тасаввур кунед ира солҳои пеш ҷамъ мекардиан мехаридан ки духтарашон шукнан ин номолора бандан ман ягон бори ягон дона ира бастагӣ нестам ана вақте ки ман шавҳар кардам я ҳафта выходной ҷои кор дода буданд ман вазорати фарҳанг дар кор мекардам баъд явай дальше кор рафтагим неки ҳами румолҳои ман нав бировардам хушрӯи ярки тофтаистиян да и қасол бо ҳичи нашидиян ана ки мегум кам бандимшон ози ҳамаша хона медорам ман чӣ кунам дар ду сандиқ ба ҷо кунам гуфтам бебандимшон старинияам бошанд хушрӯану лекин цветош ина и маъқул шудак ман ва ини и зард ини и сафед и дуташ на чандон ана духтароко занҳое ки мумкин айма ягон сол калон бошед шумо ам хеле румол доштем ку дар комментария бинависед дар таққизотон ина иёш мумкин бо сифатош анамиш ай хидмомоша ам бесифатш мумкин таққиз боша барои ки отай ма дар афғонистон кор мекард чизои афганский меовард мо хидмон вай румол пумол мефурӯхтем ада ёдам аст таки очам мефурӯхтак ин качествениёш ай химонай хайёшара амоналишон овардагиам ба фикрам тамошобинон туй бошаду туй ай саҳар дар кӯчаи мо ду туя якта дар ин тараф як тараф дигар на дар он тараф гуфта рақс дора ина пешечкоҳои майдаи мо пешечки пешакора ма пешечки мегум пешак бугу меган дӯстони азизи мо заказ барои анами набор гирифтесем барои касоне ки дар душанбе ҳастен ё дар москва ҳастен вообще дар российская федератсия ҳастен кор намекунен дар атоми лекин агар бихоҳӣ ки ҳамеша рӯтон тоза сафед мекуна рӯра тоза мекуна анамун точкои сиёҳа мегира таранг мекуна анами набори атоми нархаш беҳад арзон ай духтарако на заказ агар душанбе биге 350 сомониай ана пешопеш агар пул шати 350 агар наличи дошта бошем биёен барен 400 сомон барои ки доставкада мо пул метиҳем ана духтарако чӣ функсияҳо дора и мисол анами якмуш тоза мекуна беҳад рӯра шумо дига дар кор нест ки косметолог равен дар рӯи ҳамун ванатон мемонед ванатон косметологияхтон мешавад рӯтон топ тоза мешавад якмгиш анамун чиркои рӯ ва снятия макияжа ку ҳамуда истифода мебаранд чиркои рӯра чиқир тоза мекуна дуюмгиш хай пилингера медона эффектша чӣ хелае ҳамин чирко тарапаст меброянд мераванд баъд маска дора беҳад маскаш зурай сафед мекуна рӯтона ана ба ин охиронгишай духтарако ҳамаша дар якҷоягӣ агар шумо истифода баред вайш дар ҳастаи ҳоз бо нишонтон метиҳам
описание вақте ки харид мекунед унҷа мемонум мехонен одамое ки мефаҳмед ҳамаша дар якҷоягӣ истифода барен ку рӯтон 3-4 сол ёш метова ва пӯсти рӯра сафед мекунад беҳад бисёр заказ шудааст ак мо гуфтем оптум бисёртар биёрем ана барои ҳамиш ма шумода якта видеоча кардем ки касоне ки мехоҳен марҳамат рақамом навистагиа насёд заказ кунед 350 сомон уқа пуле нестай барои 4 чиз шумода чанд сумӣ меҳалта 70 сум ами қадар где-то якташ барои ҳамин дӯстони азиз метавонед рақамои мада оиди анами набори атомӣ бинависед.